мегум аҳамият додагӣ ки вақте ай дари хона медроӣ як нафаре аст ки ту да уна кор дорӣ на ягон гапи гуфтанеаш дорӣ не ки ай дар медорӣ якмно меамура мегирӣ нагӯи очам ки зуда оҳ очама садқаи ӯ хандаҳои зебо тоншам хитон як нафаре не ки вақти несен и тамоми хона холӣ метова мега як сол шудааст оча надидам рута он рӯи гили биҳиштии хишрута кас нест дар ин ҷаҳон бипурсад боре авҳоли маи бечораи ҷигарсӯхта мега мо ай дарди ғами беочагӣ менолем о дарди ғами беочаҳоро медонем бароям мегум охи очаҷон агар ман бишинам дар инҷа ҳазорҳо видео кунам ба худо ба як он шабе ки дар сари гавҳораи ман бехобӣ кашидид баробар шида наметавонам. Оча